кӯҳҳои баланд ва зеботарин дараҳои олам, шаҳрҳо ва кӯлҳои тамошобоб, шаршараҳо ва табиати дилфиреб. ин ҳама гуногунии табиату иқлим боис бар он гардидааст ки ин кишвар ба макони дӯстдоштании гардишгарони олам табдил ёбад. дуруд бинандагони азиз, имрӯз дар барномаи сайёҳати ҷаҳон мо ба сайри Норвегия хоҳем рафт. Норвегия яке аз кишварҳои сайёҳӣ дар ҷаҳон буда, номи расмияш шоҳигарии Норвегия, давлатест дар Аврупои шимолӣ, ки дар қисми ғарбии нимҷазираи Скандинавия ҷойгир шудааст. шакли давлатдориаш монархияи конститутсионӣ ва шакли идоракунияш унитарӣ мебошад. Норвегия ба 15 вилоят тақсим шудааст, ки онҳо дар навбати худ ба 357 шаҳру ноҳия ҷудо мешаванд. пойтахти Норвегия шаҳри зебои Осло мебошад. ин давлати сермиллатест, ки дорои гуногунии васеи этнофарҳангӣ, динӣ, нажодӣ ва миллӣ мебошад. забони давлатиаш норвегӣ аст. кишвар узви созмони амният ва ҳамкорӣ дар Аврупо, иттиҳоди шиносномаҳои Скандинавия ва минтақаи Шенген мебошад. бинобар ин шаҳрвандони 29 кишвари узви созишномаи Шенген имкони номаҳдуди рафту ой дар дохили иттиҳоди Аврупоро доранд, ки Норвегия узви ин иттиҳод аст. шаҳри Олесун яке аз шаҳрҳои зеботарини на танҳо Норвегия, балки тамоми нимҷазираи Скандинавия шаҳри Олесун мебошад. он дар ҳудуди 7 ҷазираи ғарбии кишвар ҷойгир шуда, нуқтаи асосии омадурафти сайёҳон гардидааст. зеро маҳз аз ҳамин ҷо бо роҳи баҳрӣ ба яке аз дараҳои зеботарини дунё бо номи Фьорд, ки дар Норвегия ҷойгир шудааст, рафт. ба туфайли маркази асосии ҷалби сайёҳон гаштани шаҳри Олесун, намуду шакли биноҳои шаҳр хеле ҷолиб бо анъанаи махсуси меъмории норвегӣ бунёд ёфтааст, ки дар баробари соҳили зебо таваҷҷӯҳи сайёҳонро ба худ ҷалб мекунад. иқлими ин минтақаи Норвегия нисбатан гарм аст ва дар фасли зимистон низ ҳамоно 1 дараҷа гарм мебошад. шаҳри Тромсё. шаҳри Тромсё дуртар аз минтақаи Арктика ҷойгир шудааст ва аз ин рӯ худи норвегиҳо онро аксар вақт пойтахти шимолӣ ва дарвозаи Арктика меноманд. сайёҳон аксаран ба ин ҷо меоянд то аз манзараҳои ҳайратангези Арктика лаззат баранд, ба тамошои паррандаю китҳо раванд, ба қайғронӣ ва моҳидорӣ машғул шаванд ва дар зимистон инчунин нурафшонии шимолиро бубинанд. бисёр сайёҳон сафари худро аз фурудгоҳи Тромсё ба ҷазираи Сеня оғоз мекунанд, ки бештар миёни сайёҳон бо бойгарии табиаташ маъруф аст. аз сабаби манзараҳои зебои худ Сеня беҳтарин макони дилрабо барои дӯстдорони аксбардорӣ ҳисобида мешавад. дар айни замон он аз ҷониби сайёҳон ҳанӯз кам омӯхта шудааст ва барои сайёҳии фаъоли дур аз ҳаёти муосир беҳтарин макон аст. дар байни ҷозибаҳои асосии Сеня осорхонаи троллҳо, кӯҳи аҷоиби Седла, як қатор қуллаҳо бо номи дандонҳои аждаҳо ва як зумра маконҳои табиӣ дилписанд мебошад. минтақаи Вьорингсфосен. гуногунии биологию геологии Норвегияро ба биҳишти воқеии дӯстдорони шаршараҳо табдил додааст, ки на танҳо бо шумораи худ, балки бо андоза ва баландии бузург ҳамагонро ба ҳайрат меоранд. баландии яке аз зеботарин шаршараҳои ин ҷо каме зиёдтар аз 800 метр мебошад. аз 3 шаршараи баландтарини ҷаҳон 3-яки онҳо дар Норвегия ҷойгиранд. зеботарин шаршараро ин ҷо интихоб кардан қариб ки ғайриимкон аст ва худи норвегияҳо аксар вақт ҳангоми пурсишҳои мунтазам ақидаи худро тағйир медиҳанд. яке аз шаршараҳои аз ҳама бештар диданӣ дар кишвар Вьорингсфосен мебошад, ки баландиаш беш аз 160 метр аст. маъруфияти зиёди он миёни сайёҳон дар баробари зебо будан инчунин бо ҷойгиршавӣ бениҳоят қулай дар наздикии шаҳрҳои Осло ва Берган арзёбӣ мешавад.
шаҳри Осло дар қисмати шимолии дараҳои фьорд ҷойгир буда бо теппаҳои зебо иҳота шудааст. Он бузургтарин шаҳри кишвар аст ва дар ҳудуди он тақрибан 1,5 миллион нафар ба таври доимӣ зиндагӣ мекунанд. шаҳри Осло ки пойтахти Норвегия ба ҳисоб меравад, бо гуногунрангии меъмории худ ва шумораи биноҳои муосир маркази асосии иқтисодӣ, сиёсӣ ва фарҳангӣ ҷаҳонгардонро ба ҳайрат меорад. дар айни замон Осло шаҳри хеле ором аст ки ба ин шумораи зиёди боғҳо ва гулгаштҳои сарсабз, зиёда аз 300 кӯл ва даҳҳо ҷазираҳои ба шаҳр тааллуқ дошта боис гардидааст. ба туфайли таваҷҷӯҳ ба муҳити зист дар соли 2019 Осло унвони пойтахти сабзи Аврупоро гирифт. ҳамзамон Осло аз ҷозибаҳои фарҳангӣ ва таърихӣ маҳрум нест ва маъмултаринашон қалъа ва кӯшкҳо мебошанд. дар ҳудуди он театри миллӣ ва опера, қасри шоҳ ва осорхонаҳои сершумор мавҷуданд. дар ин баробар толори бошукӯҳи ратуша ҷойи намоёнро ишғол мекунад ки ҳамасола маҳз дар ҳамин толор ҷоизаи Нобел бо тантана супорида мешавад. забони тролл. забони тролл яке аз сангҳои машҳуртарин на танҳо дар Норвегия, балки дар тамоми ҷаҳон аст. он дар наздикии шаҳри Одда ҷойгир мебошад. ин мӯъҷизаи табиӣ бо шакли ғайриоддии худ ки ба забон шабоҳат дорад маълум аст. забони тролл дар пасманзари кӯли зебои кӯҳӣ дар баландии тақрибан 700 метр ҷойгир аст ва аз ин ҷо шумо истода метавонед беҳтарин аксҳои воқеан ҷолибро гиред. маҳз аз ин сабаб бисёре аз сайёҳоне ки ба Норвегия сафар мекунанд кӯшиш мекунанд то забони троллро ба рӯи хати хатсайрҳои худ дохил кунанд, аммо ин корро анҷом додан чандон осон нест. барои расидан ба ин минтақаи ғайриоддӣ аз нуқтаи ибтидоии масир шумо бояд ба дарозии умумии 14 километр ва сипас ҳамон қадар барои баргаштан пиёда равед ки маъмулан чунин сайёҳати пиёдагардӣ аз 10 то 12 соатро дар бар мегирад. Согнефьорд. Согнефьорд калонтарин дараи фьорд дар Аврупо ва дуввумин дар сайёра мебошад. дарозии умумии он аз 200 километр ҳам зиёдтар аст. баландии соҳилҳои шахӣ то 1000 метр мерасад. чуқурияш бошад ба 1308 метр. дар тобистон ва дар фасли сармо сайёҳат дар соҳили фьорд хеле мусоид аст. дар соҳилҳои фьорд ва шохаҳои он минтақаҳои рангоранги табиӣ ва водиҳои хушманзара, қадимтарин калисои Норвегия ки ба рӯи хати ЮНЕСКО дохил карда шудааст, хатсайрҳои сершумори пиёдагардӣ ва велосипедронӣ, майдони мушоҳидавӣ барои сайёҳон ва ҳатто қадимтарин меҳмонхонаи оилавӣ мавҷуд аст. ниҳоят дар наздикии деҳаи Флам изгоҳи ниҳоии роҳи оҳани Флам мебошад. ин масири ба таври ғайриоддӣ зебои роҳи оҳан аст ки дарозиаш 20 километрро ташкил дода на танҳо роҳи нишебу баландтарин дар ҷаҳон дорад, балки он дар соли 2014 ҳамчун беҳтарин масири сайёҳии роҳи оҳан дар ҷаҳон интихоб шудааст. Ставангер ва Люсефьорд. шаҳри асосии истеҳсолкунандаи нафти кишвар ва чаҳорумин шаҳри бузурги Норвегия. Ставангер яке аз гаронтарин маконҳои зиндагӣ ва сайёҳӣ дар Скандинавия маҳсуб мешавад. дар ин ҷо меъмории шаҳри кӯҳан комилан нигоҳ дошта шудааст. фестивали маҳаллии санъати мардумони таҳҷоӣ яке аз қадимтарин дар ҷаҳон маҳсуб мешавад. фаровонии нуқтаҳои хӯроки умумӣ инчунин онро ба маркази асосии таомҳои миллии норвегӣ табдил додааст.
аммо ба ҳар ҳол хусусияти асосии фарқкунандаи шаҳри Ставангер ин доираи васеи интихоби минтақаҳои тамошобоби табиӣ дар наздикии он аст ки яке аз онҳо Люсифьорд ҳисобида мешавад. дар ин ҷо ду макони машҳуртарини сайёҳони олам ҷойгир шудааст: Кёракболтен, санги машҳури нахудмонанд, ва санги Прикистулина, ки ба яке аз брендҳои асосии кишвар табдил ёфтааст. ин қуллаи азим, ки 64 метр аз Люсифьорд баландтар аст, дар байни сайёҳон хеле машҳур мебошад. танҳо дар фасли тобистон ҳамасола барои тамошои он зиёда аз 100 000 нафар сайёҳон меоянд. шаҳри Берген. яке аз зеботарин шаҳрҳои Скандинавия, Берген дар яке аз минтақаҳои аҷибе дар соҳили баҳри шимолӣ ҷойгир шудааст, ки дар ҳудуди он як қатор ҷазираҳо зери ҳимояи табиӣ қарор доранд. дар тӯли таърихи ҳазорсолаи худ шаҳр тавонист ҳам пойтахти Норвегия ва ҳам муҳимтарин роҳи баҳрии тамоми кишвар бошад. ҳарчанд Берген дуввумин шаҳри калонтарин дар Норвегия аст, дилрабоии якшаҳраки музофотиро нигоҳ доштааст ва машҳуртарин макони дидании он минтақаи таърихии соҳилӣ мебошад, ки ба рӯйхати мероси ҷаҳонии ЮНЕСКО дохил карда шудааст. аз сабаби ҷойгиршавии қуллаи худ, Берген аксар вақт ҳамчун як нуқтаи ибтидоӣ барои омӯхтани якчанд дараи фьордҳои машҳур интихоб карда мешавад. мухлисони манзараҳои кушоду васеъ метавонанд ба фуникулёр савор шуда ба нуқтаи баландтарини шаҳр бароянд. дар боло дар майдони мушоҳидаи сайёҳон истодаю ба ин манзара нигариста маълум мешавад, ки чаро Бергенро аксар вақт дили дараи фьордҳо ва шаҳр дар болои ҳафттепа меноманд. ҷазираҳои Лофотен. ҷазираҳои Лофотен як минтақаи зебоманзар дар баҳри Норвегия дар қисми шимолии кишвар мебошад. манзараҳои зебои ин ҷазираҳо бо деҳаҳои моҳидории ҷолиб, соҳилҳои ноҳамвор ва кӯҳҳои баланд ҳар сол сайёҳони зиёдро ҷалб мекунад. ҳарчанд ҷазираҳо болотар аз минтақаи Арктика ҷойгиранд, аммо бо далели таъсири ҷараёни халиҷи Форс, иқлими ин ҷо нарм ва ҳатто дар сартарин моҳҳои сол ҳарорат хеле кам аз сифр поён меравад. дар баробари ин аз охири моҳи май то июл дар ин ҷо рӯзҳои дарозтарини сол фаро мерасанд ва то аввали моҳи апрел нурафшонии шимолиро мушоҳида кардан мумкин аст. айни замон ҷазираҳои Лофотен на танҳо бо манзараҳои рангини худ сайёҳонро ба худ ҷалб мекунанд, инчунин дар ин ҷо сайёҳии лижаронӣ, моҳидорӣ, шиноварӣ ва ҳатто сёрфинг низ маълум аст. яке аз маконҳои ҷолиб барои сайри таърих қадимтарин бошишгоҳи қабилаи викингҳо дар ҷаҳон аст, ки то ҳол кашф шудааст. Гейрангер фьорд. дараи Гейрангер фьорд ҳамагӣ 15 километр тӯл мекашад, аммо яке аз зеботарин ва сертамошобинтарин дар тамоми Норвегия ба ҳисоб меравад. гузашта аз ин, он яке аз ду макони кишвар аст, ки танҳо барои зебоии табиии худ ба рӯйхати мероси ҷаҳонии ЮНЕСКО дохил карда шудааст. он яке аз шохаҳои дарёи Штруферд буда, бо обҳои нуқрафон ва кӯҳҳои боҳашамату қуллаҳои пурбарф дар соҳил машҳур аст. яке аз ҷозибаҳои овозадори дараҳои фьорд шаршараҳо мебошанд, ки машҳуртарини онҳо ҳафт хоҳарон, домод ва чодари арӯс мебошад. шумо метавонед дараи Гейрангер фьордро тавассути қайиқҳо аз наздик бубинед ё дар соҳили он сайёҳати пиёдагардӣ дошта бошед. Шпицберген. Шпицберген ё Свальбард, ки онро дар ин ҷо мардуми маҳаллӣ ҳамин гуна ном мебаранд, дар ҷазираи бузурги дуртар аз ҷазираҳои дигари Норвегия ҷойгир аст. ин минтақа, ки масоҳаташ аз Швейтсарияи муосир ё Хорватия каме бузургтар аст, яке аз шимолтарин маконҳои доимии зиндагӣ дар сайёра маҳсуб меёбад. дар якчанд нуқтаи аҳолинишини ҳудуди он қариб 3000 нафар ба таври доимӣ зиндагӣ мекунанд. ин минтақаи барфӣ фурудгоҳи худро дорад, ки онро барои сайёҳоне, ки ба ин ҷо барои эҳсос кардани табиати сарди Арктика ва табиати яхбастаю дастнораси он меоянд, дастрас менамояд.
шпитсберг, пиряхҳо, кӯҳҳои ҳамеша барфпӯш, дараи фьордҳои яхбаста ва инчунин олами гуногунии биологии худро дорад. агар ба шумо ин феҳрист ҷолибтарин минтақаҳои тамошобоби Норвегия писанд омада бошад ва маълумоте гирифтед, хеле шодем. бо умеди сайёҳат боз ба дигар кишварҳои дунё ва ҷустуҷӯи маълумотҳои наву ҷолиб то барномаҳои ояндаи сайёҳати ҷаҳон.